ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, мухлисони барномаи лазиз бо Отахони Аловуддин. Хуш ки бошад меҳмони имрӯзаи барномаи мо яке аз ҳунарманди хело ҳам нотакрор, худашам зебо, ҳунарашам зебо, Зарина Бадалова. Хуш омадед ба барномаи мо. Ташаккур Отахон, саломат бошед. Салом алейкум бинандагони азиз. Чӣ омода мекунем, чӣ мехӯрем? Чӣ мехӯред? Рулет бо қимаи гӯшт ва онҷо чӣ гуна ки дед мо маҳсулотро пешакӣ омода карда мондем. Картошка. Картошка лозим мешавад? Пиёз, тухм, болгарӣ, қимаи гӯшт, панир, гашниш ва помидор. Помидору бодринг. Бодринг лозим дед. Бале, аз барои зебогӣ, бале. Хуш, аз чӣ оғоз мекунем? Албатта аз картошка. Аз картошка, а? Мо бояд аввал рулеташро омода кунем. Ба мо лозим мешавад турктарошак. Турктарошак, ҳозир ман ба шумо турктарошакро медиҳам. Канедаш шумо ва зарф барои картошка. Ва панирро ҳам аз турктарошак мо бояд гузаронем. Ман ба шумо ҳозир кӯмак мерасонам. Ҳамашро дар як зарф бояд? Бале, дар як зарф. Аввал мо шурӯъ мекунем аз картошка. Ман чӣ кор кунам? Ба шумо ягон кӯмак расонам? Агар кӯмак кунед ки тезтар пазад, ҳеҷ гап не. Дар ин зарф мекунем? Майлаш. Биёед оғоз мекунем аз аввалин маротиба чӣ хел ба дили шумо меҳр ба санъату театр чӣ хел пайдо шуд? Хуб, вақте ки ростӣ ҳама вақт мегуфтам ки модарам мехост ки ман духтур шавам ва намедонам шояд бадбахтона ё хушбахтона орзуи модарамро амалӣ накардам, чунки дар дилам вақте пайдо шуда буд ҳавас буд, ҳаваси ҳунарпеша шудан. Ва оҳиста оҳиста ин ҳавас ростӣ ба орзуву ба кору ба як гӯем патакреша табдил шуд. Ва аллакай шумо ки мебинед тури 14 сол дар ин касб кор ва фаъолият карда истодам. Тули 14 сол мешавад? 14 сол мешавад. Айни ҳол дар театри ҷавонони ба номи устод Маъмуҷон Воидов аз корро аз ҳаминҷо шурӯъ кардам. Аз замони донишҷӯӣ дар курси дар бахши дуюм будам, ҳамзамон дар театр кор ва фаъолият мекардам. Хуб, устодои шумо дар донишкадаи санъат ва фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи устод Мирзо Турсунзода кӣ буданд? Устодои азиму устодои мо гӯем нобиғаҳои санъати театр ва синамо Нозим Меликов, Қурбони Собир. Қурбони Собир устоди мо ҳам ҳастанд. Хушбахтона аст. Ва Қурбони Собир, Нозим Меликов, Абдумин Шарифиу. Не. Иро мо бояд панирро гузаронем. Панирро аслан як камакакашро мемонем, зиёдашро мегузаронем. Аз бо кор бояд ду қисм кунем. Ду қисм. Хуш гуфтем, устодои мо Қурбони Собир, Нозим Меликов, Абдумин Шарифи, Суроб Ҷанҷолов ва Қамарди Мирзоев ростӣ дар ин ҷода маро беҳтаринҳо дарс гуфтанд. Гуфтан омадад ки Шодравон Аҳмадҷон Қодиров ҳам дарс додааст. Хуб, инҳо ин нафарҳо беҳтарин устодо ҳастанд. Ҳар нафаре ки имрӯз донишҷӯҳое ки дар таги дасти инҳо дарс мегиранд, хушбахттарин донишҷӯ ҳастанд, чунки аз ин устодо як чизе метавон гирифт. Ино нафарое ҳастанд ки ростӣ чӣ дар синамо, чӣ дар театр пешқадам услубу ҳамон услуби хоси худро доранд ки барои ҳамин донишҷӯён хеле ҳам фоидае мерасонанд. Хуш, панирро мебинем. Панирро зиёдашро гирифте? Зиёдашро гирифтем? Не, камашро гирифтем. Камашро гирифтем. Ками дигарашро мемонем барои ороиши болои рулет, дигарашро мегузаронем. Мо тафдон истифода мебарем? Албатта барои рулетро пухтан дар тафдон мепазем ва барои маҳсулоти дохили рулет мо истифода мебарем аз тобаву аз оташдон. ҳозир ман инро дар дараҷаи дар тӯли 30 дақиқа насиб бошад мепазам. омода мешавад. Нозим Меликов аз курси якум ба шумо дарс медоданд? Бале, аз курси якум дарс медодам ва ман ростӣ
ҳама вақт орзу доштам ки нисбати дигар устодо маро Нозим Мелик бештар дарс диҳанд, чунки устод Нозим Мелик боз як услуби худашонро доштанд ва бадбахтона вақте ки як курс аз мо боло буданд, онҳо устод надоштанд, устоди онҳо тарк карда рафта буд курсашонро ва устод Нозим Мелик гӯем аз курси сеюм гузаштанд ба курси онҳо онҷо дарс доданд ва дар курси мо монд 3 нафар, 2 нафар мо Қурбони Собир ва Қамардин Мирзоев монданд. аз дар хурдиятон дар мактабҳо дар ин чорабинӣ иштирок мекардед? хуб иштирок мекардам, аммо не онқадар гумон мекунам фаъол будам. Ҳатто баъзан вақт ҳамсинфон онҳо ҳеҷ боварӣ надоштанд ки имрӯз ман ҳунарпеша мешавам. Хуб инҷо мо бояд аз гаштнишро ҳам реза мекунем дохили ин ба мо тахтача лозим мешавад. шумо коратонро давом додан гиред. гаштничро тиям ки гаштнич, фақат гаштнич, чунки ҳам бӯи хуш дорад, ҳам маззаи хубам дорад. мо ҳамаи инро шустагием? бале, бале. ҳамаи ин маҳсулоте пеш аз барнома ҳамроҳи ҳафтаи зарина пешакӣ мо инҳоро ҳамаашро омода кардем. Ягона барномае буд ки якҷо пеш аз барнома суҳбат кардему. Бале. Ман фикр мекунам ҳамин хел ҳам бояд бошад, чунки якам бояд аз дунёи паси пардаву пеши пардаи ҳамсуҳбатат бояд огоҳ бошӣ, чунки баъд донӣ ки чӣ гуна савол ҷавоб мекуниву то ин ки барнома хубтар барояд, хӯрок бомаззатар шавад. хуш, боз дар хурдиятон ягон хӯрокҳое ки буд модаратон мепухт, кадом хӯрокро бештар истеъмол карданро нағз медиҳед? Масалан ман ошро дар болояш ҳамон барги ток аст ку, аз хурдӣ ҳамон модарам мепухту як тавақ барои ман меовард, дар болояш ҳамин хел оро дода, помидору бодиринги хӯриш, бале хӯришҳои ҳар гуна хӯришҳо буданд. хуб ростӣ ман хӯроки дӯст доштам, гӯем ҳар як хӯроке ки каду дорад зиёд дӯст медорам ва модарам ҳам медонад ва яке аз хӯроки дӯстдоштатари ман ин аст ширкаду ё ин ки каду бирён. Каду бирён таъмаш мисли гӯем ҳамон моҳӣ асту ё ки хоч, ба хочам хеле таъмаш шабеҳ дорад ва ин хӯрокҳое ҳаст ки ростӣ ман хеле дӯст дорам. Кадуро ҳам ба қавли мардум хӯроки шоҳона мегӯянд. Албатта, чаро на. Яке аз гӯем сабзавоте аст ки витаминаш хеле бой аст. Ҳам ба организми инсон фоидаи зиёде медиҳад. баъд аз хатми донишкада ба як вақт ба театри ҷавонон омадӣ ки? Ман гуфтам ки аз бахши дуюм будам, ҳам донишҷӯ будам, ҳам кор мекардам дар театр. Хушбахтона устод Нозим Меликов ҳамон сол вақте ки маро гуфт ки бояд дар намоиши нав коргардонаш Султон Усмонов буд, рӯзе дар сар аз қарн, актрисаи ҷавон надоштанд дар театр ва гуфтанд ки биё дар ҳамин намоишнома банд кунем ва хушбахтона ин як сабабе шуд ки ҳамин театри назди хонаамонро интихоб кардаму то имрӯз дар ҳамон ҷо бе роҳгиро кор ва фаъолият карда истодам. хеле ҳам чи аст муносиб аст барои рафта омадан ба хона. як 5-6 дақиқа роҳ аст. Отахон мо тухмро фаромӯш кардем. Тухм, дуто тухм. Бале. гуфтем ки як вақт шумо ҳам таҳсил мекардед аз курси аз бахши дуюм, ҳам дар театр, дар донишкадаи санъат ва фарҳанг кор мекардед ва аввалин намоишномае ки гӯем кадом буд? рӯз дар остар аз қарн ки дар он ҷо ман бахши дуюм будам, аллакай кор мекардам, бо ҳамин намоишнома аввалин бор рӯи саҳна омадам ва он эҳсосе ки қадамҳои аввалине ки буд
ҳеҷ вақт фаромӯшнашаванда аст ва ман рости вақтҳои холигии худамро ҳамон замони донишҷӯӣ ба китобхонӣ сарф мекардаму ва ҳамзамон ба забономӯзӣ, забони англисӣ. мо ки шогирдони устоди Қурбон Собир ҳастем. Ҳар дарс устод Қурбон Собир мисол меоранд ки Зарина Бадалова дар як семестр, яъне дар як нимсола 20 китобро хондааст. 20 китобе ки ҳаҷмашон 400 300 агар таъриф намекунам, шурӯъ мекардам аз 200 варақа, 200 саҳифа ва баъдан бо 600 саҳифа. Ҳамин хел ҳам буд, ҳамин хел ҳам бас ҳаст. дар як нимсола 20 китоб, ҳатто мешуд 30 китоб. ҳамон китобҳое ки ба ман хеле писанд меомаду ман аз онҳо як ғизои маънавие мегирифтам, ҳамонҳоро ҳисоб мекардам. Китобе ки ба ман рости писанд наомад, ман аз он ҳеҷ ғизое намегирифтам, онҳоро ҳисоб намекардам. хуб, ана акнун мо омехта кардем тухмро. як бори дигар барои тамошобинон такрор кунем. Картошка, панир, 2 дона тухм, гаштнич, мурч, намак. ҳамашро омехта кардем. акнун дар тафлон онро мегузорем. ҳатман бо ин, чунки начаспад ва вақти тоб додан ҳам қулаю осон бошад. ҳатман бояд истифода барем. ҳатман агар коғазӣ бошад боз беҳтар. боз хубтар мешавад. инро аллакай метавонем ки гирён кунем ки рости ман нағз набинам, чунки мабодо ҷӯши гарми бад мешавад. гарми бад нашавад ки баъд хомпаз мегӯянд ки хомсуз мешавад. Орем озир аввал маҳсулотро омода кунем, баъдтар хуш дар инҷо омода мекунем ва баъдтар метавонем ки маҳсулотро дар тоба андозем. аз чӣ шурӯъ мекунем? аз пиёз. ин барои пиёзро ҳамроҳи шумо ҳамин 4 пиёз як пиёз кифоя аст. метавонам ки дар инҷо қаламфури булгориро ҳамроҳи шумо кӯмак расонам ки бале мешавад. қаламфури булгори хеле калон аст рости. ман фикр мекунам ки нисфи инашро нисфи унашро истифода мекунам. агар калон бошад метавонед нимашро истифода баред. чунки мо инҷо маҳсулоте ки ҳозир мо омода дорем барои 3-4 нафар аст. агар барои 6-7 нафар мебуд, мо зиёдтар гӯшту зиёдтар картошка мекардем. барои ҳамин қаламфури булгорӣ хеле калон аст. биёед аз дар филм аввалин маротиба кай буд, чӣ гуна буд, душвор будем ки баъд аз театр вақте ки баъзан ҳунармандон ба филм мераванд, душворӣ мекашанд. рости ҳар як кор душвории худро дорад. аввалин филме буд ин, ман намедонам, ман фақат фикр мекунам ки ин нома дар коргардонии Музаффар Раҳматов буд ва соли 2014 буд. соли 2014 ин аввалин филм буд гӯем ва навелаи телевизионӣ аст. дар он нақш бозидед? дар он нақшро боздам зани хиёнаткор. рости рӯзҳои ба наворгирӣ якам душворӣ ҳам дошт, чунки ҳамун то саҳар ҳамун духтаре ки ман нақшашро меофаридам нома менавишту бо ғаму анду, рости ҳамун хастагиҳо ҳамаш дар чашм намоён буд.
ана ин нагӯем тилои рангак шуд қариб ва мо метавонем метавонем ки қимаи гӯштро. қимаи гӯштро андозем, не имрӯз рости як камаш мо бояд помидорро помидорро аввал андозем. Қимаи гӯшт не помидор. помидор чунки якам обаш камака қоқ шавад баъд қимаи гӯшту баъд инёро андозем. намак ба мо лозим мешавад? албатта ҳозир Ҳоло аввал бадтар, бадтар аввал ҳама маҳсулотро шунем чунки баъд намакашро мефаҳмем ки мӯътадил аст ё не. хуш дар онҷо хӯроки мо чӣ ҳол дошта бошад? театр дар театр ё ин ки дар синема бо кадом коргардонҳо бисёр ҳамкорӣ кардаед? дар театр бо 4-5 коргардонҳо ҳамкорӣ кардам. инам бошад вай боке нест чи вай ягон ҷои даҳшаташ нест гӯем. яке аз онҳо гӯем ки коргардони беҳтарине ки имрӯз ҳамаи мо шумо дӯсташ медорем инам аст Нозим Меликов ва Султон Усмонов, Баҳодур Милларбеков ва Давлат Убайдуллоев. бо Баҳодур Миралбековам ҳамкорӣ доштед? як намоишнома омада дар театри мо гузошт, ҳаҷвӣ буд, моҷаро дар Киёҷа ва Давлат Убайдуллоевам аз театри Лоте омада дар театри мо як намоиш гузоштанд. аммо бадбахтона имрӯз ташкил намекунанд, намоишномаро пешкаш намекунанд. хуб инҳо сабабҳои худро дорад ва боз ҳамроҳи Қамардин Мирзоев. бинандагони гиромӣ, аввал гирифтем дар тавдон амон як паниру картошкаву ҳамашро аз туртарошак гузарондем ва дар тавдон дар дараҷаи 150 дараҷа гузоштем. акнун гирифтему қаламфури булғорӣ, дар ин ҷо қимаи гӯшт, помидор ва пиёз. инҳо ба мо лозим намешаванд. ба фикрам ин ҷо кофӣ бошад ин ки ҳозир кофис ҳозир медозам қимаи гӯштро. гӯшт мо барои чӣ болғаро охир медозем? чунки ин витаминҳош хеле бой аст. ҳамон зиёд напазад. ҳамин хел дар вақти истеъмол кардан яъне ҳис кунӣ ки қарз кунад. як камакак пазад кофӣ аст. ин ҷо ҳозир мо хушк мекунем намаку мурч. намаку мурч? бале. хуш. дар ин ҷо мурч ва намак. шумо хушк кунед. хуш, ба фикрам ки омода шуд. бале гиру тахон. ана не чӣ қадар зебо, чӣ қадар бомаза, хушбӯй. акнун бояд чӣ кор кунем? акнун ҳозир мо ин маҳсулоти дарунашро аз болояш мегузориму баъд онро оҳиста оҳиста мепечонем. мепечонем. бале. мисли рулет. хуш биёед пурсонам мешавам ки муҳимтарин арзиш дар ҳунару нақшофарӣ бароятон чӣ аст дар зиндагӣ? саломатӣ. саломатӣ? бале. аз ҳама барои ман қиматтарин, муҳимтарин ин саломатӣ аст. бояд ҳар як инсон саломатиашро эҳтиёт кунад. агар саломатӣ набошад ростӣ дилат ҳеҷ чиз намехоҳад. ҳеҷ чиз. саломатӣ бошад ҳама кор насиб бошад пеш меравад. тани дарманкати ростӣ инсон ҳеҷ намехоҳад. ҳатто хӯрок хӯрдан намехоҳӣ. дар вақтҳои холигӣ ба чӣ кор машғул мешавед? ҳамроҳи духтарчаам дарс омода мекунам. ба духтарчаам бо забони русӣ, англисӣ шеър ёд медиҳам. бештари ҳамин гӯем тамоми намуди ҳайвонҳоро меомӯзонам ки инаш ба забони русӣ чӣ мешавад, онаш чӣ мешавад. духтарчаам қариб 3 сола мешавад ва аллакай гӯем зиёд шеър медонад, зиёд чизҳоро гӯем аз худ кардаад ва як китобхоначаи хурдакаки худро дорад. китоб дорад. чӣ хел ба шумо муяссар мешавад ки ҳам дар театр кор ва фаъолият кунед, ҳам дар тарбияи фарзандатон, ки дар аввал гуфта будед ки ӯ бо 3 забон аллакай метавонад ки тамоми узвҳои бадани худро мегӯяд ба забони русӣ, англисӣ ва гӯем ки ҳайвонҳоро ба забони русӣ, англисӣ мегӯяд. 3 сол дорад. насиб бошад акнун 3 сола мешавад. ҳоло 3 пурра нашудааст.
отахон дар саршаи барнома чунон гуфта буданд ки якам панирро гузорем. панир барои барои бомаза ва ороиш ҳам бомаза ороишаш мекунад ҳам барои ороиш аз субтарушак мегузаронем. ана ҳозир ва инро мо вақте ки аз субтарушак гузарондем баъдан дохили микроволновка бояд монем чунки ҳамун панир об шавад. баъде ки аз он ҷо гирифтем мо бо гашнич оро медиҳем. помидор ба мо лозим намешавад? Не тамом помидор дар дохилаш ҳаст дигар маҳсулотро. дар зиндагӣ ба худ шиёр доред? албатта ман фикр мекунам бояд ҳар инсон дар зиндагӣ шиёр дошта бошад. чӣ одами коргар, чӣ одами хонашин. ҳамин аст шиёри ман дар зиндагӣ лаҷоми аспатадор ки аспатро аз зин напартояд. лаҷоми аспатадор яъне чӣ? яъне ҳамин аст ки вақте ба ту дар саҳна агар нақш диҳанд чунон нақш росил дар лаҷомашро бояд дорӣ ки нозукии нақшро ёбӣ ва аз уҳдаи ҳамон нақш хуб бароӣ. дар зиндагӣ яъне нагузор ки ҳар кас нокас туро ранҷонад. ҳамин аст дига ки лаҷоми аспатадор ва инро мо дохили бояд микроволновка гузорем. хуш бинандагони азиз дохили микроволновка мегузорем. чанд дақиқа бояд гузорем? ҳамон панираш об шавад фикр мекунам 5 дақиқа ҳатто 3 дақиқа 3 дақиқа ҳамонӣ мешавад. панираш об шавад шуд. шахсоне ки нафароне ки нав дар ин ҷода дар ҷодаи санъату театр қадам гузошта истодаанд чӣ тавсия медиҳед барои нафароне ки нав аллакай чӣ донишҷӯанд чӣ ба театр нав қадам мондаанд омаданд? шахсан мо бале сабр бале бояд хеле пуртаҳаммул бошӣ дар ин ҷода чунки бисёр ҳунармандони ҷавон буданд ки дар театри мо омаданд ва қариб 4-5 таи онҳо тарк карда рафт ҳатто сол кор накарда партофтан рафтанд. хуш бинандагони гиромӣ мухлисони барномаи лазиз бо Отахони Аловуддин меҳмони имрӯзаи мо Зарина Бадалова буданд ва хӯроки хеле ҳам бомаза пухтанд. бо барномаи лазиз мемонед чунки метавонед дар хона ин хӯрокро омода кунед ва хӯроки мо ҳам омода шуд. гарм шуд. бё болои тахтачада гузор. чӣ қадар зебо. анакун мо бо оро медиҳем бо гашнич ва мебинем мебурем кани чӣ гапу чӣ хабар оро медиҳем бо гашнич оро медиҳем. бале баъдан мебурем кани дар дохилаш чӣ аст чӣ дорад сюрприз. ана вақти чашидани хӯрок ҳам омад ва шумо қошуқ диҳем ки ҳозир ман аввал мебурам ана баъд мебинам ки чӣ гап аст ба лалича ана баъд метавонем ки хуш бинандагони азиз мо хӯрокро дар табақҳо бардоштем. пас аз чанд лаҳза ӯро мечашем. ҳамроҳи телевизиони Сафина бимонед. бинандагони азиз вақти аз ҳама муҳими барнома чашидани хӯрок каме панир мегирем бо гӯшту бо ҳама маҳсулоти дарунаш. бале шумо гиред чашед? ман хӯрок 4-5 бор чашидам. шумо чашид ки ман бинам кани як кани аввал дар мо эксперимент гузаронем ки дар пӯсти рӯятон бинам аллакай мефаҳмам маъқул шуд ё не. хеле ҳам бомаза шудааст, хеле ҳам хуштаъм шудааст, хушбӯй шудааст. хуш хӯрок хеле ҳам бомаза буд. таманниёти шумо барои мухлисони барномаи мо, барои бинандагони азизи телевизиони Сафина? таманниёти ман ҳамин аст ки ба тамоми бинандагони азиз, ба тамоми мардуми азизи Тоҷикистон орзуёро дорам ки ҳамеша тансияту хушҳол бошанд ва ҳамеша осмони Тоҷикистони азизи мо ҳамин хел
صاف و بی‌غبار باشد و همیشه در سخن همه ما تاجیک‌ها پر از خوردنی و سحری و پول باشد. تشکر، سلامت باشید و من هم از فرصت استفاده میبرم مینتداری خود رو با شما بیان میکنم که خیلی ما شما رو انتظار بودیم، شما وقت پیدا نمودید آمدید با برنامه ما. خوش بینندگان گرامی، مخلصان برنامه لذیذ با اوتاخانی علاءالدین با تلویزیون سفینه بمانید. خیر.